ҳамада салому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошини Саудо. Дар ин рӯза навор мошинои фурӯши арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонан, ҳатман обуна шавед ва фикротонро дар зери видео дар комментария нависед. ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ина рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд, ба мо равон кунед танҳо дар WhatsApp. ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. маълумоти пурра ва кӯтоҳ бародаро бошад. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 143 сомони тоҷикӣ. рафтем. якум мошини фурӯшӣ Opel Zafira, соли барориш 1999, дар кузуфи универсал. сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази Евро 4 задагия 1 сола ҳуҷҷат дора, мега соҳибаш. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нақша боша мега 38000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 267000 рубл. марҳамат бародаро, ина шахсони мошинхар, мошини срочной фурӯшия. ина рақамо дар рӯи экран WhatsApp, имо дорад. занг занед ва маълумоти пурраи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B, соли барориш 1999, дар кузуфи седан. объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар Московский област. нақша боша мега соҳибаш 21000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 150000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class, соли барориш 1995, дар кузуфи седан. рангаш боша сиёҳ, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нақша боша мега 33000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 231000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ BMW C Series, соли барориш 2001, дар кузуфи седан. рангаш боша сафед, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша мега соҳибаш 45000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 316000 рубл. марҳамат бародаро, ина рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Mark D, соли барориш 1997, дар кузуфи седан. рангаш боша сафед, объём мотор боша D, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин соза, 1 сола ҳуҷҷат дора, гуфтаи соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша мега 19000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 133000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯшӣ Tangent бародаро, ба дархости 1-2 бародар. Tangent фурӯшӣ, соли барориш 2007, документ надора, гуфтаи соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. дига ҳамаш соза. нақша боша мега 6000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 41000 рубл. марҳамат бародаро, занг занед ва маълумоти пурраи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2108, соли барориш 1990, дар кузуфи хетчбек. рангаш боша сафед,
объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, акклиматори нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша мега 7900 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 55 000 рубл. марҳамат, шахсони харидор ина рақаму дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 соли барориш 1999 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша мега 5000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 34000 рубл. марҳамат, шахсони мошинхар, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz E-Class соли барориш 1990 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, коробка мотор ва коробкаи сечказадагия фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри бохтар, нархша боша мега 18500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 129000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат, шахсони мошинхар, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Audi A6 соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега ҳама ҷо соза мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, мегардӣ тамом. мошин боша қарор дорад дар шаҳри норак, фавран фурӯхта мешавад. нархша боша мега соҳибаш 25000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 174000 рубл. марҳамат, шахсони харидор, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz K-Class соли барориш 1997 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин як даст вагон гаштагия, кондитсионер ях, гази евро 4, ҳуҷҷатош 4 моҳи дигар дорад. мошин умуман задагӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша мега 47000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 327000 рубл. марҳамат, шахсони мошинхар, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 2000 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 дискаи нав дорад, 4 электропакет, мотор, инжектор. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархша боша мега 18500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 128000 рубл. марҳамат, бародаро, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2 рӯз пас эълонҳои нав ба навъи мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.